امروز آن کمیسر بیشرم باز خودش را زیاشیناس کرده مرا دستگیر کردن خواست. پروا نکن دوست داشتم، به دست آن کمیسر بیشرم نمیافتم. تو در قلبی من هستی، به راحت بخواب. دوست داشته از زهره را هیچ کس نمیرنجاند. از عشقش دگر کندم رفتم باره آرام آرام آتش به دلم زدی انشین
که خوش آمدی رویای من. ба канали Шаҳноз медиа обуна шавед ва гузоштани лайкро фаромӯш насозед. маркази омӯзиши кабир скул барои хоҳишмандон ҷиҳати омӯзиши забонҳои бонуфузи хориҷӣ аз ҷумла англисӣ, русӣ, хитоӣ, кӯриёӣ, олмонӣ ва туркиро ба роҳ мондааст. илова бар ин дар ин марказ курсҳои омӯзиши барномаҳои компютерӣ ва муҳосибӣ бо барномаи 1С низ таълим дода мешавад. инчунин ба довталабон курсҳои махсуси тайёрӣ барои аз худ кардани саволномаҳои тестӣ ҷиҳати дохил шудан ба муассисаҳои таҳсилоти олии касбӣ, коллеҷу омӯзишгоҳҳои ҷумҳурӣ ва хориҷи кишвар фароҳам оварда шудааст. омӯзиши фанҳои дақиқ аз қабили физика, алгебра, биология ва амсоли ин дар марказ бо ҷалби омӯзгорони бо таҷриба ва дорои тахассуси баланди касбӣ сурат мегирад. синфхонаҳо бо муосиртарин айёниятҳои таълимӣ муҷаҳҳаз мебошад. маврид ба таъкид аст ки дар марказ курсҳои томактабӣ низ пешбинӣ шуда ба онҳо мураббиёҳои соҳиб тахассус тарбия медиҳанд. ба номи худованди беандоза меҳрубон ва ниҳоят бораҳм. муҳтарам ҷамоат, имрӯз саргузашти ҳазрати Айюб алайҳиссаломро ки яке аз пайғамбарони худо буд барои шумо нақл мекунам. ҳазрати Айюб алайҳиссалом пайғоми Аллоҳ таолоро ба мардуми замони худ мерасонд ва мардумро ба яктопарастӣ даъват мекард. ҳамеша ибодати худованди ғолибу якторо ба мардум меомӯзонид ва онҳоро аз парастидани сангу чӯбҳои беҷон нигаҳ медошт. ҳазрати Айюб алайҳиссалом инсони солеҳ ва дар баробари фармонҳои парвардигори худ таслим буд. ин буд ки Аллоҳи меҳрубон барои ӯ молу мулки зиёд, хизматгорон, зани солеҳа ва фарзандони зиёдеро ато намуда буд. ҳазрати Айюб алайҳиссалом чорвои зиёде дошт ки сол аз сол меафзуданд ва боғу дарахтони мевадиҳандае дошт ки ҳосилаш фаровон буд. ҳазрати Айюб алайҳиссалом инсони солиму бардаме буд ки дар саломатиаш нуқсе дида намешуд ва солҳои дароз дар нозу неъмати фаровон умр ба сар мебурд. на қаҳтиро дида буд, на гуруснагӣ ва на ғаму андӯҳро. ва ҳамеша худованди бениёзро барои ин ҳама меҳрубониҳояш сипосгузорӣ менамуд ва медонист ки ин ҳама неъмат ва меҳрубонӣ имтиҳони бузурге аст барояш. ҳазрати Айюб алайҳиссалом хешу табори зиёде дошт. ҳам онҳоро ва ҳам мардуми маҳаллаашро дар рӯзҳои вазнини зиндагӣ дастгирӣ мекард ва ҳиссае аз молу мулкашро барои онҳо мебахшид, то бошад ки худоро сипосгузорӣ кунанд. рӯз аз рӯз молу мулки ҳазрати Айюб алайҳиссалом зиёд мешуд ва дар зиндагиаш ҳеҷ ғаму ғуссае надошт. худованди таоло баъди ин қадар фаровонӣ ва нозу неъмат бахшидан ба ҳазрати Айюб алайҳиссалом тасмим гирифт ки ӯро дар нодорӣ ва рӯзҳои сахти зиндагӣ имтиҳон кунад. солҳои қаҳтӣ ва хушксолӣ пеш омад. молу гови ҳазрати Айюб алайҳиссалом аз гуруснагӣ ҷон доданд. боғу дарахтонаш беҳосил шуданд ва ҳама нозу неъмате ки дошт несту нобуд гардиданд. баъзе мардум ҳоли ҳазрати Айюб алайҳиссаломро дида ҳар гуна суханҳои бадро паҳн мекарданд ва дар ҳаққи ӯ носазо мегуфтанд. ҳасадхӯрон бошанд мегуфтанд ки худованд ба Айюб ғазаб кард ва ҳама молу мулкашро аз дасти ӯ гирифт. аммо ҳазрати Айюб алайҳиссалом медонист ки ин ҳама санҷиш аст, сабрро пеша кард ва имони мустаҳкаме ки дошт заррае кам нашуд. сабр ин нест ки дар хона биншинӣ ва интизор шавӣ ки кай худованд ба ту раҳмат мефиристад ва ҳар мушкилие ки дорӣ бартараф мегардонад. муъминон ҳамеша ба худованд таваккал мекунанд ва барои дафъи мушкилиҳои худ чора меҷӯянд ва дар баробари тамоми мушкилиҳои зиндагӣ сабрро пеша мекунанд ва ба роҳи каҷ қадам намезананд. ҳазрати Айюб алайҳиссалом низ ба худованд таваккал намуд ва аз пайи ризқу рӯзӣ берун мебаромад ва чун беморӣ ӯро фаро гирифт назди табибон мерафт.
ҳамин тавр ҳазрати айюб алайҳи салом тамоми дороиашро аз даст дод. ҳатто барои харидани хӯрока маблағ пайдо карда наметавонист. ба ҳамаи ин нигоҳ накарда сабру оромиро риоя мекард, ҳамеша дар баробари фармудаи аллоҳ таоло таслим буд ва тоату ибодатро ба ҷо оварда сипосгузорӣ менамуд. бемории хонадони ҳазрати айюб алайҳи саломро фаро гирифт ва фарзандони баҷону дил баробараш аз беморӣ ин дуньёро падруд гуфтанд. хонадонеро ки бозӣ ва хандаи кӯдакон фаро гирифта буд, ба хомӯшӣ ва ғаму андӯҳ табдил ёфт. дар баробари ҳар мусибате ки болои ҳазрати айюб алайҳи салом меомад, сабрро пеша мекард ва худоро сипос мегуфт. рӯзе ҳазрати айюб алайҳи салом ба беморие мубтало шуд ки дар хонааш бистарӣ гардид ва мардум ҳама аз ӯ гурезон шуда буданд. зани солеҳаи ӯ барои пеш бурдани зиндагӣ берун мебаромад, бо пули ночизе кор мекард ва зиндагиашонро пеш мебурд ва то охири умр зани содиқу меҳрубон ва вафодор боқӣ монд. мардуме ки ҳангоми сарватмандӣ дар гирди ҳазрати айюб алайҳи салом давр мезаданд, ҳама бегона шуданд ва касе ӯро кӯмак намекард. бале муҳтарам ҷамоат, имрӯз ки пул доред, ёру дӯстонатон зиёданд ва дар гирди шумо чарх мезананд ва рӯзе мерасад ки худованд молу мулкатонро мегирад ва он дӯстонатон несту нобуд мегарданд. ҳазрати айюб алайҳи салом низ дар зиндагӣ бо чунин инсонҳо рӯбарӯ шуда буд. бисьёри инсонҳо ҳангоми дар пастӣ афтидан даст ба дуо бардошта худоро ёд мекунанд ва чун худо онҳоро аз пастӣ берун орад, ҳамон замон худоро фаромӯш мекунанд. рӯзе зани ҳазрати айюб алайҳи салом гуфт: ай айюб, даст ба дуо бардор ва аз худованд дархост кун то беморият шифо ёбад. ҳазрати айюб алайҳи салом дар ҷавоб гуфт: солҳои дароз худованд ба мо нозу неъмати зиёд ва зиндагии хушу гуворо насиб кард ва ин дарду ғаме ки имрӯз дорам дар баробари он рӯзҳои хуш андак ва ночиз аст. рӯзе ду бародари ҳазрати айюб алайҳи салом ба наздаш омаданд ва ҳоли ӯро дида гуфтанд: шояд айюб гуноҳеро муртакиб шудааст ки ягон одами рӯи дуньё чунин гуноҳ накарда бошад. ба ҳамин хотир худованд 18 сол мешавад ки ӯро намебахшад ва рӯз то рӯз ҳолаш бад мешавад. барои ҳазрати айюб алайҳи салом шунидани чунин суханҳо бениҳоят сахт ва сангин буд. дар баробари ин қадар сабру таҳаммул ӯро инсони гунаҳгор гуфта туҳмат ҳам мекарданд, ҳол он ки пайғамбарони худо ҳеҷ гуноҳ намекарданд ва сухане ки аз даҳони онҳо мебаромад сухане аз ҷониби худо буд. худованд дар сураи анбиё ояти 83 оиди ҳазрати айюб алайҳи салом оят нозил намуд. ба хотири туҳматҳои беасоси мардум ва аз роҳи худо дур шудани қавмаш, ҳазрати айюб алайҳи салом даст ба дуо бардошта гуфт: худоё, маро ранҷ расидааст ва ту меҳрубонтарини меҳрубонони. ва дар ҳамин сура ояти 84 худо мефармояд: пас дуои ӯро қабул кардем ва он чиро ки аз ранҷ бо вай буд дур сохтем ва фарзандони ӯ ва монанди онҳоро ҳамроҳи онҳо ба ӯ ато кардем ки ба сабаби меҳрубонӣ аз наздики мо буд ва то барои ибодаткунандагон панде буд. худованд дуои ҳазрати айюб алайҳи саломро мустаҷоб гардонид ва ба ӯ амр кард ки бо пояш ба хок бизанад. ҳазрати айюб алайҳи салом амри худоро ба ҷо овард ва аз он ҷо ки бо пояш зад чашмаи об ҷорӣ шуд. худованд ба воситаи он оби чашма бемории ҳазрати айюб алайҳи саломро шифо бахшид ва ӯро аз нав ҷавону зебо гардонид. ҳамчунин зани ҳазрати айюб алайҳи саломро низ ҷавону зебо гардонид ва ба шумораи он фарзандоне ки пеш аз дасти онҳо худованд гирифта буд, барояшон фарзандони нав ато фармуд. худованд аз нав ба ҳазрати айюб алайҳи салом зиндагии хушу гуворо ва аз пештара дида молу мулки зиёдеро насиб гардонид.
инсонҳое ки рӯй гардонда буданд боз ба сӯи ҳазрати айюб алайҳиссалом рӯй оварданд ва ҳазрати айюб алайҳиссалом мисли пеш нисбати онҳо меҳрубонӣ карда мушкилиҳои зиндагиашонро бартараф менамуд ва онҳоро ҳамеша дастгирӣ мекард. худованд дар қуръони карим мефармояд: мо айюбро сабркунанда ва бандаи солеҳ дарёфтем ва ҳаққо ки ӯ ҳамеша рӯ ба сӯи мо дошт. ин аст бародарон подоши инсонҳое ки сабр мекунанд ва ҳамеша корҳои шоистаро ба ҷо меоранд. худованд заррае аз сабру таҳаммул ва имони ҳазрати айюб алайҳиссаломро низ ба мо насиб гардонад. амин. ба номи худованди беандоза меҳрубон ва ниҳоят бораҳм. муҳтарам ҷамоат, паёмбари худо расули акрам саллаллоҳу алайҳи ва олиҳи вассалам фармуданд: оғозкунандаи ҳар ҷанг ситамкор мебошад ва ситамкор шикаст хӯрда аст. яъне ҳар инсон ва ё лашкаре ки нахуст шуда сабаби оғоз ёфтани ҷанг гардад, бешак ӯ мағлуб мешавад. паёмбари ислом ҳеҷ гоҳ оғозкунандаи ҷангҳо набуд ва дар ҳар муҳорибае ки иштирок мекарданд, танҳо дар баробари лашкари муқобил худро муҳофизат менамуданд. таърих гувоҳ аст ки дар тамоми ҷангҳое ки расули акрам саллаллоҳу алайҳи ва олиҳи вассалам иштирок карданд, шумораи фавтидагон ба 1000 нафар ҳам баробар нашуданд. яъне чӣ аз тарафи мусалмонҳо ва чӣ аз тарафи душманони ислом, дар тамоми ҷангҳое ки расули акрам саллаллоҳу алайҳи ва олиҳи вассалам иштирок карданд, агар ҳамаи кушташудагонро ҳисоб кунем, ба 1000 нафар ҳам намерасанд. аммо имрӯз бо ном ва шиорҳои ислом ҷавонон ва мусалмонҳои нодонро сӯистифода карда гурӯҳҳо ташкил намуда бар зидди ҳамдигар онҳоро мешуронанд ва ҷангҳоеро ташкил мекунанд ки боиси фавти садҳо ҳазор мусалмони дигар мегарданд. имрӯз қариб дар ҳар давлате ки мусалмонҳо зиндагӣ ба сар мебаранд, ҷангу ҷидол ва парокандагӣ аст. душманони ислом иттифоқи муслиминро ба нифоқ табдил доданд ва ояти шарифаи муъмин бародари муъминро низ аз ёдҳо маҳв карданд. худованд дар сураи оли имрон ояти 103 мефармояд: ва шумо ҳама ба ресмони худо чанг занед ва пароканда машавед ва неъмати худоро ки бар шумо зиёд кунед, ки чун душмани якдигар будед, пас миёни дилҳоятон улфат дод ва ба неъмати худо бо якдигар баробар шудед ва бар лаби чоҳе аз оташи ҷаҳаннам будед, пас шуморо аз он бираҳонид. худо ҳамчунин нишонаҳои худро бароятон баён мекунад, то бошад ки роҳ ёбед. аз ҳамин ҷудоӣ ва парокандагии мусалмонҳо истифода бурда, бо дасти худи мусалмонҳоро несту нобуд мекунанд. расули акрам саллаллоҳу алайҳи ва олиҳи вассалам дар ҳадисе фармуданд ки уммати ҳазрати мусо алайҳиссалом ба 71 гурӯҳ, уммати ҳазрати исо алайҳиссалом ба 72 гурӯҳ ва уммати ман яъне мусалмонҳо ба 73 гурӯҳ тақсим мешаванд. аз инҳо ҳама аҳли дузах аст ба ҷуз як гурӯҳ, яъне танҳо як гурӯҳ дар роҳи рост аст ва боқимонда ҳама дар гумроҳианд. ва давоми ҳадис чунин аст ки он гурӯҳи наҷотёфта касоне ҳастанд ки аз суннати ман пайравӣ мекунанд. имрӯз тамоми гурӯҳҳо ҳар яке иддао доранд ки суннати асосии паёмбарро мо риоя мекунем ва ҳар гурӯҳе бо равиши худ шодмон аст. худованд дар сураи муъминун дар ояти 52 мефармояд: ва ҳамоно ин миллати шумо аст, миллати якто, ва ман парвардигори шумоям, пас аз ман битарсед. ва дар ояти 53 ҳамин сура мефармояд: пас умматон кори худро дар миёни хеш мутафарриқ ва пора пора сохтанд, ҳар гурӯҳе бо он чӣ наздики онҳост шодмонанд. аз каломи худо бармеояд ки ҳамин парокандагӣ ва ба гурӯҳҳо тақсим шудани мо ҳаст ки имрӯз заиф ва нотавон шудаем. пас бародарон иттифоқ шавед, ба хотири ин дунёи дурӯза зиндагии абадиро аз даст надиҳед. дӯст бошед
иттифоқ бошед, шукронаи неъматҳои худоро ба ҷо оред. шукрона кунед ки худованди мутаол мову шуморо аз нестӣ ба ҳастӣ овардааст ва аз пайвастан ба гурӯҳҳои террористӣ ки дар зери ливои ислом корҳои бад анҷом медиҳанд ва дар ҷангҳои беасосу кушторҳои мардуми бегуноҳ иштирок меварзанд ва ҷони худро низ дар ин роҳи хато фидо мекунанд, худдорӣ намоед. муҳтарам ҷамоат, имрӯз дар бораи ҷанги хандақ барои шумо маълумот медиҳам. дар соли 5 ҳиҷрат баъд аз ҷанги Бадр ва Уҳуд, мушрикони Макка ва дигар қабилаҳои араб ҳамроҳ бо яҳудиҳои Мадина маслиҳат карда барои аз рӯи замин решакан ва нобуд кардани мусалмонҳо сипоҳе ки аз 10,000 нафар иборат буд ташкил намуда ба сӯи Мадина равон шуданд. овозаи ин хабар ба расули акрам саллаллоҳу алайҳи ва олиҳи ва саллам расид. ҳамон замон асҳоби худро барои машварат ҷамъ овард. паёмбари худо гуфт: ба ман хабар расид ки мушрикони Макка бо сарварии Абу Суфиён лашкари 10,000 ташкил карда барои нобуд кардани мо меоянд. шумо дар ин бора чӣ гуфтанӣ ҳастед? баъзе аз саҳобаҳо гуфтанд ки ба муқобили онҳо баромада меҷангем. баъзеи дигараш гуфтанд ки қувваи мо камтар аст, бояд дар Мадина бимонем ва худро дар дохил муҳофизат кунем. саҳобаи бузургвори расули акрам саллаллоҳу алайҳи ва олиҳи ва саллам, Салмони Форс, худо аз ӯ розӣ бод, маслиҳат дод ки дар самти кушодаи Мадина хандақи васеъ канда шавад, зеро хавфи ҳуҷум танҳо аз ҳамин тараф аст. дигар самтҳои Мадинаро кӯҳпораҳо муҳофизат мекунанд. душман танҳо аз тарафи шимол ҳамла оварда метавонад. паёмбари ислом ин пешниҳодро пазируфт ва кандани хандақ яъне чуқуриро оғоз карданд. ҳангоме ки сипоҳиёни Макка ба Мадина расиданд, хандақи бузургеро диданд ва ҳайрон монданд. чанд бор кӯшиш карданд ки он чуқуриро убур кунанд ва ҳамла оваранд, аммо муваффақ нашуданд ва дар он тарафи хандақ барои худ хаймаҳо сохтанд, бо ҳам машварат карданд. шабона пайкеро ба назди яҳудиҳои Мадина равон карданд ва хостанд ки яҳудиҳо аз дохил ба мусалмонҳо ҳамла кунанд. аммо мусалмонҳо аз ин хабардор шуданд ва пеши роҳи яҳудиҳоро низ гирифтанд. мушрикон чанд рӯз дар он тарафи хандақ монданд, фикр мекарданд ки ин чуқуриро чӣ гуна убур кунанд. ва мушрике бо номи Амр ибни Абдивад ба назди хандақ омад ва ба овози баланд ба сӯи мусалмонҳо хитоб кард: кадоме аз шумо бо ман меҷангед? саҳобаҳои паёмбар бо ҳамдигар мегуфтанд: пас Амр ибни Абдивад ин аст, чӣ бару бозуе дорад? дигаре мегуфт: шарҳи паҳлавонияшро шунидаем ки шутурро бо як дасташ боло мебардошт. Амр ибни Абдивад инсони бадҳайбате буд ки худаш танҳо бо шумораи зиёди одамон меҷангид ва онҳоро мағлуб месохт. овозааш бошад дар тамоми нимҷазираҳои араб паҳн шуда буд. ӯ мусалмонҳоро масхара карда фарёд мезад: кадоме аз шумо бо ман меҷангед? кӯ биёед шуморо ба он биҳиште ки орзу мекунед равон кунам? паёмбари худо ба асҳобаш гуфт: кадоме аз шумо бо Амр ба ҷанг мебароед? саҳобаҳо ҳама хомӯш буд, магар ҳазрати Али ибни Абу Толиб, худо аз ӯ розӣ бошад, пеш баромад ва гуфт: ман омодаам бо Амр биҷангам. паёмбари худо чанд маротиба такрор кард ва танҳо ҳазрати Али пеш баромад. паёмбар гуфт: Али ин Амр аст. ҳазрати Али гуфт: ман омодаам бо ӯ биҷангам. ҳамин тавр паёмбар саллаллоҳу алайҳи ва олиҳи ва саллам ҳазрати Алиро ба оғӯш гирифт ва дасти муборакашро ба сари ҳазрати Али гузошта дуо кард ва ба ӯ иҷоза дод ки ба он тарафи хандақ рафта бо Амр биҷангад. ҳазрати Али бо Амр ибни Абдивад рӯбарӯ шуд. обрӯи мусалмонҳо он замон ҳама дар дасти ҳазрати Али ва обрӯи мушрикин дар дасти Амр ибни Абдивад буд. ҳеҷ кас боварӣ надошт ки ҳазрати Али Амрро мағлуб мекунад. Амр ҳазрати Алиро дида масхара карда мегуфт: дилам барои ту месӯзад.
магар дар байни мусалмонҳо ягон инсони пурқуввату калонсоле набуд ки ту ҷавонро барои ҷангидан бо ман равон карданд. ҳамин тавр ҷанг оғоз ёфт ва ҳазрати Алӣ худо аз ӯ розӣ бод амри бадвоҳимаро шикаст дод. садои такбир баланд шуд ва ҳазрати Алӣ обрӯи мусалмонҳоро ҳифз кард. мушриконе ки бо амр менозиданд сархам ва дар тааҷҷуб афтоданд. ин буд ки малоике бо номи Ризвон фуруд омад ва ба паёмбари ислом саллаллоҳу алайҳи ва олиҳи васалам гуфт: ла фато илло Алӣ, ла сайф илло зулфиқор. нест ҷавонмарде беҳтар аз Алӣ ва нест шамшере беҳтар аз зулфиқор. ва рӯзе тӯфони шадиде бархест ки хаймаҳои мушриконро канда парешон кард ва ҷуз роҳи фирор дигар чорае наёфтанд. ҳамин тавр мусалмонҳо дар ин ҷанг бо ёрии худо пирӯз шуданд. худоё кулли мардуми мусалмонро дар ҳифзу амонат нигаҳбон бош ва ҳамеша нусрату пирӯзиро бар мо насиб бигардон. Амин.